Салом тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Мо имрӯз хонанда берин набромтим, берим борон, шамол, хунук барои ҳамин хона иштим. Аз ҳамун фурсати бекорӣ истифода бурда камтар ҳамун китобҳое ки ман ба вақти курс рафтаги мандан додаги буданд ҳамонҳоя хонда иштиям. Инҷа дар бораи қош ҳамаш ва хостам нишон диҳам ба шумо хнаҳои хеле качественни нағза экобиюти аз ҳама ҳамон хна ман ба маъқул шуд. Метавонед агар хоҳед гиред манин ваи коричневеш голден браун хеле ҳам вай рангаш нааст. Манамин хел 8 ваяш ҳаст, рангаш аст. Фақат об ҳамроҳ мекунед ва тамом дигар ягон хел вайне краска масалан харидагар окислитель дар кор, ҳамин хел чизо дар кор, хна ва не. Мана инҷа буров хенаям мешад нормале инам. Рангош ҷудоам бисёр ва боз вай буд, боз якта намуди вай буд хна. Озе инҷанда нест. Инаш уже краска. Инам краски наст. Ман чанд бор истифода бурдам. Ранги коричневиша, лекин вақте ки краска мехарид обязательно окислитель дар кор, як ба як хуш мекунид. Ман анамин пастая харидам барои форма кашидан. Аввал ман хел дурнаш пастаи сафед метавонед шотка, метавонед ресмонки форма кашед. Агар масалан формаи як хела кашда натавонед, аввал метавонед манамин ки чизеш черновик мегӯед мехе мекашед, баъд мебинед ки кадом тарафаш каҷала, кадом тарафаш рост, сразу қошчинию сразу краска кунива намедароиду. Баъди ки форма тайёр шуд, дидед ки ҳама ҷош як хел, ҳамуна ва давом метиҳед баъд краска кардана. Ин паста асосан барои начинаиши мастерон аст. Ба фикрам баъд мастерои зӯр шавад агар ваҳо ҳамун брависто истифода набарад дар кор. Агар ина ҳозир начинаиши мастер истифода набарад, якта қош баланд, якта қош паст мешавад ва ҳеҷ кас ба рекомендовать намекунад клиентҳои омадагӣ мастер намешид. Ман ҳамихел листо ва гуҷонда қоша бенам мекашам барое ки дастам вай шавад, ҳамон кор ба ӯнг шавад, то ки дута қош якхела шавад. Ҳозир ҳамин лист биям ман чанд бор аллакай кашидам, пок мекунам, мекашам. Ногуфта намонад ки ҳамун вай биям пӯст биям ҳамин хел як бор мекашид, як бор ватни дискми чизе ҳамон салфетками чизе ки пок накунид, як бор ба пок мешавад. Ин хел сафеду ин хел ваҳош намемонад, рахаш намемонад. Ҳамунаш наст. Ҳозир ман вая мемонам видеое ки ҳамин духтарова вақти вайка достаги модело буд, қошчин достагинда вайкадаги будам, кашидаги будам. ҳамун паста ки ина ресмонки ҳам истифода мебаранд, лекин хел лист ба ресмонки уже истифода бурда намешавад. Вақти ягон касба мекунед ҳамон ресмонки бо удобнотар ва ягон бор нишон медиҳам. Мана ин хел мекашид, мебинед рост ҳама тарафаш, ҳамон даруни сафед асосан, берунаш вай кажалак буҷалакаш вай не ҳисоб не. Духтаро пештар қошчинӣ ва ки ресмонки буд бисёртар, баъд қошчинак. Ҳозир воск, плёночный воски шудаги. Мана ҳамин аппарат ҳаст, ман заказ кардам, харидам. Мана ин аппарат воскоплав номаш. Дарунашанда мана ҳамин сатилчаша аст. Мана ина свет ба мемонед ва ана ҳамин капсулаҳои вая плёночный воск номаш, капсулаҳои ҳар хела ҳаст рангаш. Ин медовӣ мерезид ҳаминҷава гарм мешавад, худи асал бой мешавад. Баъд ҳамин деревяной палочка ки гирифта мемолед ва чизе мешавад, ба ҷои ҳамин хел
қошинаки ҳар як тороша кандаштана ин воски ҳамеха яглух меканид ҷои нодаркориша ба фикрам ҳамаи шумо медонитон ман оли ина истифода бурдагим не нав заказ омад меандозам ва мекунам дар мекунам инҷава ва дар оянда ҳаракат мекунам ки ба шумо нишон диҳам чӣ хел кор карда мешад инҳо ки оилавӣ питса пухтосим бачаҳо гуфтам мо худо муфасо мекунем гуфтам қатӣ буридим колбасая анаку инҳо худошон мондосяна ясмин нимаша хӯрдос Я вам помогаю. Майда када набуридам ки ҳар бор майда мебурдам ин дафъа қатӣ буридим ами хел шуд хам мешад ҳамашон ин ясмина питсаш ина ясмин худаш я бо дастагир специально кард ҳамҷо истад гуфт Вот так. да Всё. ана колбаса мондим анакну чикор мекунем помидор Да. Вот колбаса. аҳа навбати помидор омад ясмин мана помидор мана ҳамиқа калон реза кунам гум нашуд Ой. ана молодец Ясмин ман ба ту сачоқча андохтам молодец вот так сегодня вы сами пиццу будете испечь да Да. это не надо Вот так. Угу. Вот так. Фучу нема вот так анакну ясмин сыр чоштос шудме яхта ҷова як галакадио сали яхе кунда ясмин вытастёсьба мана иҷава вот сюда тоже сюда тоже айнаш бигирим айнчаки молодец все теперь духовку будем поставить да молодец все мана иҷа ваи мо зинда саломат паррандачаи мо камтар шӯхча шудагӣ мана хел ҳама ҷоа доноша мерезонад дарунаша тез тоза када истодан наркор чаитоша беринои ҳамун ваяш ҳамаш вай зе шудос паташу баъд амин донаш шудос Мама. беринамо ҳамин хел борон динаям ҳамин хел буд имрӯзам ҳамин аҳвол муроҷон чизе гапин кани фройчи быстро давай ясмин дастама боробадор мекуд ясмин вытастёсьба накун ҳаминҷо влога ба охир мерасонем ба фикрам хона шитем ягон влогои интересням не ягонҷо намерем ки шумо ва ягон навигариҳо сёмка кунем пока-пока го ясмин муроҷон Пока-пока.